Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шодум ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед ва видеои моро тамошо карда истодаед. оғоз мешавад видеои мо боз аз корвон. Анами намуд сумкаҳо распродажа шуда будиянд. Нархошон сар меша аз 25 сомонӣ то 50 сомона. ин видеое ки имрӯз ман пешниҳоди шумо мегардонам, ҳамаи ҳамин чизое ки ба навор гирифтагӣ ҳастам аз тарафи Мираж вай охирон тарафи обтоби охирон аз дарвоза берун. ана марҳамат бинед, тамошо кунед. Агар маъқул шуда бошадтона омада, касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед, метавонед омада бевосита худтон нарху наво карда харидорӣ намоед. бинед чӣ хел сумкаҳошон нағз. Касоне ки мехоҳанд гиранд бо бори нав меша гуфтан. иҷада бо ҳастанд ҳами хел халатҳо, ҳиҷобҳо распродажа шудагиҳои иноям нархошон 120 сомонӣ гуфтанд. ҳам калташа доранд, ҳам дарозша. Калташ аз зону поёнай, дарозуш бошад хето заминай. бинед бори туркия гуфтанд распродажа шудай. аз сабабе ки мисол размер мондагӣ нест, якта дутаи мондагӣ иҷа бироварда бо нархи арзон распродажа мекунанд. ана иншам нағз. иям нархшам хел 120 сомон. ҳози дигар хелошам ҳаст, нишон метиҳам. ана шифонаш боша ира ҳамин цехҳои худмон медӯзанд. шифона нархша ростӣ намедонам 80 ё 100 сомон гуфтанд. дар хотирам нест. иям распродажа шудагиай кам мондагиай. набинед заводской нест. дар иҷа ду намуди дига аз анаи намуд ҳиҷоб ҳаст. халат 120 сомонӣ. анаи намудаш баъд анаи намудаш капюшон дора. аз и 48 то размери 52 дора. вале анамун размери 52 дӯстони азиз маламеркаянд. бо ҳастанд ҳами хел румоло. ино шарфанд барои сатр бастан. шарфҳои хушрӯ резинкагӣ чанд намуд доранд. нархҳои ино сар мешавад дӯстони азиз аз 20 сомон то 35 сомона. ина марҳамат агар дар кор бошад нависед. бисёрам материалошон нағзанд, резинкагиай материалҳои хушрӯ. баъд сангчаҳои нағзкати оро додагиянд. инчунин рангошон бисёр рангҳои хушрӯ. агар хоҳед марҳамат худтон омада бинед. ҳамин намуд румоло аз 20 сомон сар мешавад то 35 сомон дар фурӯш ҳаст. боз инчунин анамин намуд ваё костюму суртюку ҳамин чизое ки ҳозир ман нишон метиҳам. ҳамаи ино ҳамаш цехҳои ҳами Тоҷикистон духтагиай. марҳамат нархи ҳамин ино сар мешавад. ина мисол 120 сомон, 150 сомон, аз 100 сомон сар мешавад то 150 сомона. 100 сомонаш калтаи костюмай, костюми калта. 150 сомонаш аллакай абая мешавад. ҳозир якта ба якта тамошо кунед. бисёрам хушрӯанд ҳамаш. бовар дорум ки писандтон мегарда. бинед анамино 130, 120 нархошон то размери 52, 54 доранд. вале амино цехҳои худмона размерошам аҳамият додагим дӯстони азиз. истеҳсоли Тоҷикистона ки маламеркаянд ба размери Бишкек дуруст намеояд. баъзе чизош на ҳамаша, вале баъзе чизое ки ман назорат кардагим размерошон маламеркаяй. мисол одаме ки размери 52 пуша бояд размерҳои 54 ё 56 хара. ана ин намуд бо ҳаст 140 сомон.
блестящий, остиниш калтая, бисёрш остиниш 3/4. Инош боша тамоман калтаяй. Ана ин намудча гуфтам 100 сомон костюм будаи. Блестящий, остиниш 3/4 омадагиай. Агар дар кор бошад дӯстони азиз, метавонед ба ман нависед. Мисол равон мекунам. Иҷа абая ҳаст. Абаяҳои 150 сомона дӯстони азиз, нархи донаш. И 150 сомонҳо оптумда бо арзон мешава. Вале агар ду видео пеши моро тамошо карда бошед, ҳамин намуд будан, вале ва ё сифатшон дигарай ва ё 190 сомон будан. Унора ваян бори Бишкек будан уво. И боша бори анами Худмон. На марҳамат тамошо кунед. Абаяҳози чандтаяй? Ҳамаша ман нишон метиҳам. Нархи донаш 150 сомон, нархи оптум бо нависед. Агар бисёр гиред арзон мешава. Намешам ҳамин нархи. Иш тунукай, абаяи тобистона. Остини 3/4 омадагиай, и сиёҳша. На марҳамат дӯстони азиз. Иҷада бо костюмо ҳаст. Инчунин румоло ҳаст. Ҳозир ман румолоам нишон метам. Як намуд румоли дигара ба навор гирифтагӣ ҳастам. Распродажа шудагира. На абайра бинед. Ҳатто нигинош дигар хелай дӯстони азиз. Анамо абаяҳо, аз о абаяҳои 190 сома фарқ мекунад сифаташ. Анаи румоло ба фикрам ки 20 сомон буд. Хушрӯ дар ёд надорам рости гап. Ба фикрам 20 сомон. Комбахт лавош анамхе нигин дора. Муҳраяй ҳамаш. Ҷои шолуш муҳракати оро дода шудагиай. Иҷада инчунин аст анамхе халато 140 сомонӣ. Аз и халат бо дигар хел рангшам ҳаст. Ҳозир нишон метиҳем. Бебрукан халати замокдор. Материалошон ламиражаю вилюра ям хеле материалҳои ям чизое ки имрӯз ман нишон дода истодам. Ана иша бинед. Зардузи буредора 140 сомон. Ба ҳаст абая. Абаяи блестящий 150 сомон. Дӯстони азиз, ин нархҳое ки мо омада дидем, ба навор гирифтем. Шумо метавонед мустақилона биёед, чанд ҷора бинед. Шояд дар баъзе ҷоҳо боз арзонтар ёбед. Ва ман ҳозир ҳамин нуқтаи савдора ёфтам ва то қадри имкон нархоша ба шумо фаҳмондам. Бозор чӣ хеле ки мегӯянд бозор калонай, метавонед ки омада чанд ҷоша бинед, муқоиса кунед куҷои арзонай, нағзай, баъдан харидорӣ намоед. Анаи абаяша бинед, и абаяш беҳад хушрӯ. Ишам ҳамун нарха 150 сомаяй. Бисёрам хушрӯ. Ҳозир дигар хел абаяҳоям доранд, нишон метиҳанд ва ман ба шумо нархша мефаҳмонам. Наи абаяи блестящий, касое ки дӯст медоред анами хел либосҳои блестящийра, марҳамат. Бинед чӣ хел абаяҳо, куртаҳо ва костюмҳои хушрӯ доранд. Анаи абая ҳам ҳамун сохти 190 сомонаяй дӯстони азиз, вале и чӣ хел мегӯянд нусхашай. Ин нигиншам фарқ мекунад, баъд материалшам фарқ мекунад. Вай блестящий буд материалаш. Ира бинед, и камакак дига хелай материалаш. Касе тамошо накарда боша, у видеомо нарафта тамошо кунед. Инаи халат дигар рангаш. Халате ки 140 сомона буд, ранги дигараш. Дӯстони азиз, метавонед аз и абаяҳо заказ кунед. Метавонед аз он намуд ки ман чанд видео пештар видео карда будам, аз ваё дархост кунед. Кадомеш ки ба шумо маъқулай, мо доставка мекунем. Метавонед нависед. Ҳозир анаи абаяи дигара нишон метиҳам. Ин абаяшам хушрӯай, остиношам хучам. Кушоти хушрӯ духтагиян. На марҳамат.
абаяи 150 сомона. чӣ хеле ки гуфтум дӯстони азиз, омада бо худтон як бор бозора чарх зада бинед, шояд ки бо арзонтар пайдо мекунед. баъдан метавонед ки харидорӣ намуда равон кунед ба Русия, касоне ки ба Русия аз Русия дархост кардагӣ ҳастанд. боқӣ дӯстони азиз, сарбаланду хонаобод